дар остонаи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сокинони ҷамоати деҳоти хонободи шаҳри Исфара бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва масъулияти шаҳрвандӣ корҳои ободониву созандагиро вусъат бахшида барои беҳтар намудани шароити зиндагӣ саҳми арзанди худро мегузоранд. имрӯзҳо дар ҳудуди ҷамоат корҳои мунфаршкунии роҳҳо бо суръати баланд идома дорад. аз ҷумла дар доираи ин иқдоми созанда зиёда аз 4,5 километр қисмати роҳи мошингарди Исфара-Зархок ки аз маркази деҳа мегузарад бо паҳнои 8 метр пурра мунфарш карда шуд. ин роҳ яке аз масирҳои муҳими нақлиётӣ ба ҳисоб рафта беҳтар гардидани ҳолати он барои сокинону меҳмонони шаҳр ва ронандагон шароити мусоид фароҳам меорад. албатта дар ин амалинек саҳми соҳибкорони бо ҳиммати деҳа хеле назаррас буда онҳо дар ҳамкорӣ бо мақомоти маҳаллӣ дар иҷрои дигар корҳои ободонӣ низ саҳми арзанда мегузоранд. мардуми бо фарҳангу бо нангу номуси ҷамоат иқдом гирифтааст ки ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон роҳи шаҳрак то нефтободро аз навсозӣ кунад. албатта ин шоистаи дастгирӣ мебошад ва мо боварӣ дорем ки аз дигар ҷамоатҳо ҳам ин иқдоми пешгирифтаро дастгирӣ мекунанд ва баҳри амалӣ сохтану баҳри бо як тӯҳфаҳои сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагӣ ҳиссаи худро мегузоранд. ҷоизи зикр аст ки дар ташкилу пешбурди корҳо дар самти азнавсозӣ ва мунфаршкунии роҳи марказӣ ва маҳаллаҳо дар баробари соҳибкорон аъзои ҳар як оилаю хонавода ба қадри имкону тавон мусоидату саҳмгузорӣ доранд. сокинон дар ҳамбастагиву муттаҳидӣ баҳри ободии диёри худ камари ҳиммат баста азми қавӣ доранд ки дар маҷмӯъ соли ҷорӣ дар ҳудуди ҷамоат 8 километр роҳҳоро мунфарш намоянд. корҳо марҳила ба марҳила амалӣ гардида сокинони деҳот аз натиҷаи ин иқдом изҳори қаноатмандӣ менамоянд. собир аюбӣ, саҳбони қурбон, шаҳри Исфара, ахбор.